Алейкум, бародарҷоно, хушомадтон ба канали ман, оромгоҳи деҳии Чилгазӣ, бародарҷоно. Мани ҳама каса якта дасти дуввум бардориму ин гузаштагони ҳамин манзил ба Худо раҳмат кунад, ҷои кушон ҷаннат кунад. Ҳама мо якта одами наздикамо ҳаминҷа ҳаям. Ай ман Худо раҳмати акам, Худо раҳмати модарам ҳаминҷа имрӯз бегоҳи ҷумъа омда дуои фотиҳа кара бароим. Худо насиб бошад, пагоҳ моям сафар ба Питер ба як модару аком ки як хайр манзур кара, иншоаллоҳ мебарем шонам яктаи дуо кара ҳамаи гузаштагони ҳаминҷа ба яктаи дуо кунтон, бародаро. Ягон гапи беҷон назантон, бародаро. Хай, дили ман хост як ҳамин гузаштагона съёмка кунам, гуфтам, съёмка серано мебаравам паго, иншоаллоҳ, Россия ба. Мабодо видео хушрӯ набурад, бародарҷоно, узр. Хай, ман видео худам нестам, худам съёмка наметавонам, бародаро съёмка кардам партон анисфария. Имрӯз даршешба барои ҳамин камбудиш узр мехоҳам, бародарҷоно. Раҳмат барои фаҳмишотон, бародарҷоно, миннатдор барои ҳаррӯза дастгириётон, раҳмати калон. Раҳмат, бародаро, барои ҳамуқа подписчикамо зиёд кардтон, дастгирӣ кардтон, барои ҳамаш як ҷаҳон ташаккур. Мана Худо раҳмати амаки Зоидов Нозирбоя, иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, ҷоякшон ҷаннат шавад. Амаки худама ямак золотой буда, қабри ҳамуно меарзам. Набию Сулаймон Хоҷа, Худо раҳматӣ, бачаи зӯр буд, молодец буд. Худо раҳмат кунад, ҷои куша ҷаннат кунад. Худоҷон.